салом, ман Исматулло ва имрӯз дар бораи чаро YouTube каналро маҳкам мекунад ба шумо маълумот медиҳам. Мумкин канали шумо дар YouTube 1 сол мешавад кор мекунад ё хело вақтшуд шумо дар YouTube канал кушодаед, вале як рӯз шумо ба YouTube дохил мешавед, мебинед канали шумо баста шудааст. Яъне YouTube account was banned. Саволе ба миён меояд ки чаро ин кор шуд ё чаро канали маро бастанд? бале, шумо метавонед ба YouTube шикоят кунед ва ҳатман ҷавоб мегиред, аммо кай маълум нест, чунки мисли шумо миллионҳо аудитория вуҷуд дорад. хубтар аст шумо якчанд қоидаи на он қадар душворро риоя намоед, то канали шумо баста нашавад. Кӣ ва чӣ метавонад боиси баста шудани канали шумо гардад? 1. Истифодабарандагоне ки дизлайк мемонанд. дар ҳар видео якчандтои онҳо ба зарари шумо шуда наметавонад, аммо дар як замон 20-30 дизлайк гиред, пас YouTube шуморо ҳамчун хейтер меҳисобад. яъне хейтер аз калимаи юнонии душман ва канали шуморо мебандад. 2. хакерҳо метавонанд миқдори просмотрҳои шуморо бо роҳҳои фиребу хакерӣ зиёд кунанд. дар ин ҳолат YouTube канали шуморо ба муҳлати зиёд маҳкам мекунад. 3. худи YouTube бо ду сабаб худаш канали шуморо маҳкам мекунад. 1. нусхабардорӣ. агар видео, музика, сурат ё ҳар чизи дигарро нусхабардорӣ кунед, яъне агар қонунҳои муаллифро риоя накунед, каналтон баста мешавад. 2. методикаи нохуб. бояд видеоҳои шумо ҳам аз ҷиҳати сифат хуб бошад, ҳам аз ҷиҳати маъно. агар ҳамаи видеоҳои шумо як хел описание, яъне шарҳ дошта бошад, YouTube ин махинатсияро зуд фаҳмида канали шуморо маҳкам мекунад. 4. ҷамъ кардани просмотр бо роҳи қалбакӣ. ҳастанд сайтҳое ки бо пул ба шумо просмотр медиҳанд. як сабаби дигари баста шудани канал истифодаи ҳамин роҳи қалбакист. 5. сензура. дар YouTube ҷой додани баъзе видеоҳо мумкин нест, ки ба онҳо дохил мешаванд видеоҳои фаҳш, осори нангин, ҳаракат ва корҳои хатарнок, муносибати бад бо кӯдакон ва ба монанди онҳо. пас агар мехоҳед канали шумо маҳкам нашавад, ин қоидаҳоро иҷро кунед. подписатсия ва лайкро фаромӯш накунед.